дар лоиҳаи қонун дар бораи Конститутсияи Ҷумҳурии Ӯзбекистон қонун дар бораи аз 5 то 7 сол зиёд кардани муҳлати ваколати президенти Ӯзбекистон ворид шудааст. Дар ин бора Азия Плюс иттилоъ медиҳад. Тарҳи ин санад 15 март дар рӯзномаи парлумонии Народная слава нашр шудааст. Тибқи қонуни асосии кишвар муҳлати ваколати президент 5 сол аст. таҳрири нави қонуни асосӣ ҳамчунин имконият медиҳад ки президенти кишвар Шавкат Мирзиёев бори севум паиҳам интихоб шавад. Тарҳи қонуни конститутсионӣ ки ҳарду палатаи парлумони Ӯзбекистон пазируфтаанд, рӯзи 15 март ба нашр расидааст. ҳафтаи гузашта вакилони палатаи поёнии Ӯзбекистон райпурсии оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Конститутсияро рӯзи 30 апрел таъин кардаанд. 14 март Сенат ин қарорро тавсиб кардааст. Шавкат Мирзиёев бори нахуст моҳи декабри соли 2016 дар паи даргузашти Ислом Каримов президенти ҷумҳурии нахустин дар як интихоби зудрас интихоб шудааст. моҳи декабри соли 2021 ӯ пешниҳод кард ки Конститутсияи Ӯзбекистон тағйир дода шавад. хабар дода шуд ки пешниҳодҳо дар бораи тағйирот аз ҷониби шаҳрвандони кишвар омадаанд.